меҳмонхонаи румии шаҳри душанбе дар ин ҷо як семинаре баргузор мегардад ки се мавзӯъро дар бар мегирад ки бо иштироки роҳбарон ва менеҷерони клубҳои футболии мамлакат баргузор мешавад ва барномаи футболи тоҷик раванди баргузории ин семинарро инъикос хоҳад кард. ҳамарӯза ҳамасола талаботҳо ҷиҳати клубҳои футбол, дастаҳои футбол чӣ аз ҷониби федератсияи футболи тоҷикистон, чӣ аз ҷониби конфедератсияи футболи осиё ва федератсияи байналмилалии футбол рӯз то рӯз зиёд гардида истодааст. худ гувоҳи гуфтаҳои боло худ барномаи класс, яъне ба низомдарории литсензиякунонии клубҳои футболи кишвар ба ҳисоб меравад. ин на танҳо ба он дастаҳое ки иштирок мекунанд дар бозиҳои байналмилалӣ, хосатан дар бозиҳои зери конфедератсияи футболи осиё баргузор мегардад, на ин ки ҷиҳати иштирок дар ин мусобиқаҳои байналмилалӣ, ҳатто имрӯз он дастаҳое ки иштирок дар чемпионати тоҷикистон мекунанд бояд ҳамаи он меъёр ва талаботҳое ки аз ҷониби барномаи мазкур пешбинӣ шудааст бояд иҷро намоянд. ё ин ки барномаи коннект гӯем, ба истилоҳ маҳзани маълумотҳо, яке аз барномаҳои калидии федератсияи байналмилалии футбол ба ҳисоб меравад, фифа коннект. ҳамаи он дастаҳое ки аъзои лигаи футболи тоҷикистон ҳастанд, чӣ дастаҳои лигаи якум ва чӣ дастаҳои лигаи олӣ бояд аз низоми барномаи мазкур истифода баранд. ё ин ки коргузорӣ дар мавзӯи дигар, коргузорӣ дар футбол. имрӯз сатҳи омода кардани ҳуҷҷатҳо ва пешниҳоди ҳуҷҷатҳо ва ҳатто имрӯз мо дар ҳамин семинари омӯзишӣ ҳам ҳатто нуктаҳои асосии омода кардани шартномаҳои дастаҳо ки бо бозингарон ё ин ки мураббиён ҳангоми ба тасвиб расонидани шартномаҳо ба миён мебиёяд таъкид мекунем ё ин ки гуфта мегузарем ва дигар масъалаҳои мубрам ё ин ки проблемаҳои рӯзмарраи футболи клубӣ дар ин семинари омӯзишӣ баррасӣ хоҳанд гардид. субҳон шодиев ва фаридуни шарифзод, дастурдиҳандагони федератсияи футболи тоҷикистон ки донандаи хуби ин мавзӯъҳо мебошанд, ба шунавандагон аз вижагиҳои мавзӯъҳои болозикр дарс гуфтанд. фаридуни шарифзод аз навгониҳои барномаи класс гуфт. سوم باشد تا 2 نوامبر 2024 برگزار می‌کنیم. اول ماه فینال برگزار می‌شود، مرحله پلی‌آف باشد از کل 11 فوریه آغاز می‌گردد. در قسمتی که من اویدون حرف زدم این برنامه رقمی کلاس است، یعنی برنامه‌ای که طریق اون دستاوردی که در مسابقه‌های کنفدراسیون فوتبال آسیا اشتراک میکنند باید تمام حجت‌های خود را وارد نمایند و بعداً از جانب کمیسیون مخصوص لیسانس برای اشتراک در مسابقه‌های موسم 2024 و 25 داده می شود. اگر طریق این برنامه هر یک دسته‌ای که می‌خواهد در لیگ چمپیون‌های آسیا که در جام کنفرانسیون فوتبال آسیا اشتراک کند خوب حجت‌های را وارد نکند، آن دسته نمی‌تواند که در بگیم مسابقه‌های کنفرانسیون فوتبال آسیا اشتراک نماید. این بسیار مهم است، بسیار حتمی است، چون که در عالم فوتبال مثلا بودند دسته‌هایی که خنک نظری کردند و نتوانستند همین بگیم طریق همین برنامه حجت‌های را وارد نمایند و آنها نتوانستند که در مسابقه‌ها اشتراک نمایند. ба андешаи бархе аз ширкаткунандагон бисёрӣ аз паҳлӯҳои масъаларо барои аввалин бор ин ҷо мешунаванд. барои мисол ман то ба имрӯз ҳамчун менеҷери техникӣ ман фикр мекардам ки ман оиди корбарӣ бисёр чизҳоро медонам, вале ҳоло ки инҷо аллакай дар 10 дақиқаи дарс ман ҳис кардам ки ман ҳеҷ чизро намедонам. зеро инҷо бисёр мавзӯъҳое ки мубрамият доранд, бисёр муҳим ҳастанд, инҷо пешниҳод шуда истодааст. бисёр дастҳое ки ба лигаи аввал баромаданд нозукиҳои идораи дастаи футболиро намедонанд ва агар донанд ҳам имсол бисёр тағйиротҳо ворид шуд дар роҳбарии даста ва корбарӣ
аз ҷумла барномаи FIFA Connect ки аз ин пас бояд ҳамаи бозингарон новобаста аз он ки ба базаи федератсияи футбол дохил мешаванд, чун бояд ба базаи FIFA ҳам дохил карда шаванд. аз рӯи таҷрибае ки шумо доред, хуб мо менеҷерҳои футболӣ дорем, то кадом андоза онҳо дар кадом сатҳ қарор доранд? албатта ҳастанд дар дастаҳои лигаи олӣ, ман ном ба ном намегӯям, ҳастанд клубҳое ки беҳад дар сатҳи хуб ҳаст менеҷерҳошон фаъолияти муназзаме ки ба танзими клуби худро пеш мебаранд ҳастанд. همه که دسته‌های لیگ یکم با این مسابقه گذاشته شدن در سیستم کانکت فیفا فقط گذاشته شدن. اگر نشود شروع کردن نمی‌تونن در چمپیونات. аз нигоҳи шумо шунавандагони ин мавзӯъҳо чӣ бештар мароғ зоҳир карданд? Ба кадом ҷиҳати масъала? имрӯз бисёртар менеҷерони дастаҳои лигаи олӣ, лигаи якум атрофи масъалаҳои нозукиҳои шартномаҳо, яъне бисёр дар самти ҳуқуқӣ байни коригар корфармо муҳокимаҳои зиёд шуд. ба саволҳои онҳо мо ҷавоб додем, посух додем. албатта тамоми муқаррарот ва талаботҳое ки дар талаботҳои байналмилалӣ аст дар самти ҳуқуқии футбол ба онҳо гуфта дода шуд. дар рафти семинар бисёртар ба шартнома ва ин чизо мароғ зоҳир карда шуд. اکثریت شما منیجر هستین دسته‌های لیگ اولی هم منیجر داریم کدام شانس رو شما دارید یه شما سوالش کدام منیجر ناو واسه انتخاب شده هستین чунонче гуфтем, дар ин машғулият усулан роҳбарон ва менеҷерони дастаҳо ширкат варзиданд ва барои бисёриҳо аз худ кардани паҳлӯҳои мухталифи мавзӯъҳои имрӯза дар раванди фаъолият кӯмак хоҳад кард. ما فهمیدیم که منیجر کلوب چی باید چی کار را کنه، فعالیت کلوب چه خیلی باید باشد و درآمد کلوب چه خیلی باشد. خیلی در ما که دستای نو هستیم کمتر است از مخلصای ما، فقط سعی مخلصا را زیاد کردن در کار و ما میتونیم که از همین فوتبال هم درآمد زیاد بگیریم به شرطی که مثال پیشروی کارمون کنیم. این منطقه دوری هر سه مسابقه است که در کدام موضوع کدام رفتن برنامه می‌شود. کارگزاری در دسته‌های فوتبالی مملکت از مسئله‌های ویژه‌ای میباشد که دستاندرکاران کلوب‌ها باید بر طبق طلبات‌های موجوده آن را راه‌اندازی کنند. барномаи класс оғозаш ин мегем аз моҳи ноябр декабри соли 2023 аст ва моҳи май ба анҷом мерасад, яъне ки моҳи май бояд тамоми дастаҳо он талаботҳое ки аз он ҳуҷҷатҳое ки талаб карда мешавад аз ҷониби конференсияи футболи осиё ҳамаи онҳоро ворид кунад. баъдан як комиссияи махсус ҳуҷҷатҳоро санҷиш карда ва қарор мебарад ки ба кадом дастаҳо литсензия дода мешавад, ба кадом дастаҳо дода намешавад, то ин ки дар лигаи чемпионҳо ва ё ин ки лигаи чемпионҳои ду иштирок намоянд. аз рӯи мушоҳидаҳои шумо хуб оё дастаҳои мо омодаанд то ҳамин мавзӯъро аз худ кунанд? чӣ суолҳо пешниҳод шуданд барои ҳалли мушкилот? хуб соли гузашта мо ба се даста иҷозатнома дода будем барои иштирок, масалан ба тими истиқлол, ба тими равшан ва ба дастаи регарта даст. ҳамин се даста тавонистанд ки он талаботҳое ки конференсияи футболи осиё гузошта шудааст дар ҳамин барнома ҳамаи онҳоро иҷро намоянд ва баъд буданд дастаҳое ки қисман иҷро карданд вале ба онҳо иҷозатнома дода нашуд. хуб имсол бошад ҳадафи мо он аст ки ба таври максималӣ ҳамаи дастаҳоро тавонем ки литсензия бидем, то ин ки литсензияи бигем конференсияи футболи осиёро бигиранд ва ҳуқуқи иштирок дар мусобиқаҳои ки таҳти васоити конференсияи футболи осиё гузаронида мешавад дар он ҳуқуқи иштирокро пайдо намоянд. рақамҳо дар пироҳанҳои футболистон расмиро ҳамон хелал дар регламент мусобиқа фақат шрифт фарқ мекунад. البته این تا درجه کاری کلوب و کاری بازیگران را آسان می نماید. وقتی که
аз ҳуҷҷатгузорӣ ва то номнавис кардани бозингарон дар ин барномаҳои коннект ва класс мешавад. ин бозингар шояд имсол дар кадом қисми дунё набошад, дар манотиқи дигар бошад. ин барои рух додани яъне мушкилҳои пешгирӣ мешавад. афсус ки ин барнома чандин сол мо ин барномаро масалан роҳандозӣ мешавад, вале ки клубҳо сари ин мавзӯъ ҷиддӣ нестанд. ин чиз бисёр ҷои яъне афсусовар аст ва мо боварӣ дорам ки имсол ки зери назорати бевоситаи президенти федератсияи футболи Тоҷикистон барномаи рушди футбол гузаштааст. Сари ин мавзӯъ командҳо бо як назари дигар, бо як дили дигар ба кор меоянд, то ки барномаҳо амалӣ шавад. Зеро рушди футбол ин ҳам яке аз самтҳои асосии рушди футбол хусусан аз клубҳо сар мешаванд. Вақте клубҳо дар ин раванд пешсаванд, яъне амал менамоянд, албатта ҳама дар ҳама ҷониб футболи мо рушд менамояд. аз соли 2021 эсхат ба лиги олӣ баромад. Аз ҳамон сол сар карда мо ребрейдинг гузарондем, логотипи клубро иваз кардем ва ғайр аз он мо фан-клубро овардем ки фан-клуби мо ҳам логотипи худро дорад. сол то сол ҳуҷҷатгузориҳо душвортар шуданд, лекин ин ягон монеагӣ надорад, барои он ки бо дастгирии бонки эсхат клуби футболи эсхат ба пуррагӣ яъне ба пуррагӣ ба мо ёрӣ медиҳанд ва мо ягон чӣ мегӯянд ягон мушкилӣ надорем. субҳон шодиев мегӯяд бо гузашти 3 сол аз роҳандозии барномаи коннект инак марҳилаи дуюми он дар чемпионати мо ҷорӣ хоҳад шуд. лоиҳа тӯли 3 сол аст аллакай роҳандозӣ шуда буд. Тамоми клубҳои лигаи олӣ дар барномаи FIFA Connect ба қайд гирифта шудагӣ ҳастанд ва чемпионати мо, чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи олӣ аллакай дар дораи ин барнома амалӣ мешавад. Имсол Федератсияи футболи Тоҷикистон дар асоси фазаи дуюми татбиқи ин барнома барои дастаҳои лигаи якум FIFA Connect-ро амалӣ менамояд. бибинед ки аз рӯи мушоҳидаҳои ман бештар аз саволҳое буданд ки паҳлӯҳои юридикӣ доштанд. оё замоне фаро нарасидааст ки ҳамин дастаҳои мо усулан ҳам дар лигаи якуму дар лигаи олӣ ҳам албатта дар лигаи дуюм ҳам ҳатто ба худ як ҳуқуқшиносе дошта бошанд ки ҳамин паҳлӯҳо ҳаллу фасл шаванд то оне ки ҳуҷҷатҳо ба Федератсияи футболи Тоҷикистон ё ки аз ин болотар ба FIFA пешниҳод мешаванд. бале, мо ҳамеша ва доимо дар вохӯриҳо бо дастаҳо албатта ин нуқтаро ҳама вақт тазаккур метиҳем ки бояд клубҳои футбол ки як ташкилотҳо ё муассисаҳои давлатӣ ҳастанд, расман амалӣ мекунанд, дар дохили штатҳои кории худашон бояд ҳуқуқшинос дошта бошанд. ҳуқуқшиносҳои самти футбол ҳадиақал як нафар бояд бошад ки ҳама ин бандҳо, шартномаҳо, ин чизҳоро ба танзим биёрад ва ин сол ба сол ин мушкила аз байн меравад. аллакай клубҳо ин чизро дарк карданд ки раванди ҷаҳонишавии футбол ки дар тамоми дунё аллакай футбол ба як суръати кайҳонӣ пешрафта истодааст, бе будани шиноси соҳаи футбол намешавад. албатта сол то сол талаботҳои ташкилоти ҷаҳонии футбол нисбати фаъолияти умумии дастаҳо зиёд шуда, кӯчактарин ҷузъиёт дар кори дастаҳо ба инобат гирифта мешавад ва дастаҳои футболии мо низ бояд барои иҷрои ин меъёрҳо омода бошанд. در واقع چه نیزوش هم نگید فوتبالیست ها. کارگر خوب و کرد